Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш дар аввалин турнири UFC дар Арабистони Саудӣ муҳорибаи варзигари тоҷик Муҳаммад Наимов зидди варзигари бразилӣ Филиппе Лима баргузор гардид ва дар ин навор мо абзори ин муҳорибаро пешкаши шумо мекунем. Дар охири навор бошад мегӯем ки дар куҷо муҳорибаи пурраи онҳоро тамошо карда метавонед. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. Доруҳое ки айни замон шумо дида истодаед доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати Шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. Доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. Худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Муҳаммад Наимов зидди Филиппе Лима дар вазни ним сабук яъне 66 килограмм гузашт ва аз 3 раунд иборат буд. Аз аввал Муҳаммад бояд ки зидди Мелсик Багдасарян меҷангид, аммо Мелсик осеб гирифт ва як ҳафта пеш аз муҳориба ба ҷои ӯ Филиппе Лима баромад. Муҳаммад Наимов ба ин муҳориба бо рекорди 11-2 баромад. Ана рақиби ӯ Филиппе Лима бошад бо рекорди 12-1. Барои Лима ин дебют дар ташкилоти UFC шуд. Ана барои Наимов бошад чорум муҳориба дар ташкилоти UFC ва биёед мебинем ки ин муҳориба чӣ гуна ва ба фоидае ки ба анҷом расид. Якум раунд оғоз шуд. Дар аввали раунд рақиб бо зарбаи по Муҳаммадро аз пой афтонид ва бо зону зарбаи хеле сахт зад. Баъд онҳо дар стойка кор карда ба якдигар зарбаҳои вазнин мезаданд. Дар мобайни раунд Муҳаммад тавонист ки рақибро ба замин афтонда то охири раунд ӯро идора кунад ва ба ҳамин раунд ба анҷом расид. Гуфта мешавад ки якум раундро Муҳаммад Наимов гирифт. дуюм раундро ҷангваро дар стойка оғоз карданд ва то охири раунд дар стойка ҷангида ба якдигар зарбаҳои вазнин мезаданд ва бояд гуфт ки дар ин зарбазанӣ Лима низ хуб менамоид. Дар охири раунд Муҳаммад хост ки рақибро ба замин афтонад, лекин Лима нагузошт ки Муҳаммад ӯро ба замин афтонад ва муҳорибаро дар стойка идома доданд ва ба ҳамин дуюм раунд ба анҷом расид. сеюм раундро ҷангваро хеле фаъолона оғоз карданд ва ба якдигар зарбаҳои хеле сахт мезаданд. Каме дар стойка кор карда Муҳаммад хост ки рақибро ба замин афтонад, аммо рақиб худро ҳимоя карда тавонист ва худаш дарҳол пушти Муҳаммадро гирифта гардани ӯро ба усул гирифт ва баъди якчанд сония мутаассифона Муҳаммад Наимов таслим шуд. ҳамин гуна Филиппе Лима дар сеюм раунд бо тариқи сабмишн ғалаба ба даст овард. мо ба Муҳаммад гуфтанем ки рӯафтода нашав бародар, бе мағлубиятҳо ғалабаҳои калон намешавад. дӯстон, муҳорибаи пурраи Муҳаммад Наимов зидди Филиппе Лима ва Муин Ғафуров зидди Киюм Хокангро дар телеграм канали мо Паҳлавон TG тамошо карда метавонед. ссилкаи телеграм канали мо дар описания ва дар якум комментария закрепид шуда. Дар YouTube канали мо обуна шавед. То наворҳои баъдӣ хонободу сарбаланд бошед.